مراسم قدرشناسی فعالان شهر باستانی پنجکین به افتخار 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در تالار کاخ لایق برگزار شد. اینجا رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده در سخن افتتاحی خویش نخست حاضرین را به مناسبت 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان صمیمانه شادباش گفته از دشواری و لحظه‌های تغییرساز سالهای اولی صاحب استقلالی تاجیکستان اندیشه بیان داشت و نقش ناتکرار اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام رحمان را در تحکیم استقلالیت کشور با دلیل‌های مشخص تاکید نمود. بعداً به گروه کلان فعالان شهر دیهات پنجکین، صاحبکاران، افتخارنامه سپاسنامه‌های مقامات اجرایی حاکم دولت شهر و نشانهای علاقه فرهنگ جمهوری تاجیکستان در وضعیت تنتنوی سپرده شد. در جمع سابق رئیسان شهر پنجکین خسروی عبدالنظر، اسلام زیادزاده و چند نفر دیگر سخن گفتند. برابریت مقامات اجرایی حاکم دولت شهر برای توجه قدرشناسی اظهار سپاس نمودند. مراسم قدرشناسی فعالان شهر پنجکین به مناسبت جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در اساس قرار رئیس شهر پنجکین از 4 سپتامبر سال 2021 تحت رقم 246 افتخارنامه به محترم خسروی عبدالنظر برای خدمت‌های طولانی، فعالیت باثمر و سهم ارزنده در رشد شهر پنجکین به استقبال جشن بزرگ ملت 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با افتخارنامه سرفراز گردانیده می شود. رئیس شهر پنجکین عبدالخالق خالقزاده. افتخارنامه به محترم شفیعیان اسلام زیادزاده. افتخارنامه به سفرزاده محمد صادق معاون یکم رئیس شهر پنجکین. چنین افتخارنامه به بابازاده شوکت معاون رئیس شهر پنجکین. افتخارنامه به دوستبایزاده خسرو معاون رئیس شهر پنجکین. شکرزاده مراد رئیس کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکین با چنین افتخارنامه سرفراز گردانیده می شود. عضو مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان. افتخارنامه به سفرف محمد مراد وکیل مجلس وکیلان خلق ولایت صبح. چنین افتخارنامه به عثمان قربان مراد وکیل مجلس وکیلان خلق ولایت صبح. افتخارنامه به قیامزاده شاهیده مدیر شعبه عمومی نظارت و مراجعت‌های شهروندان دستگاه رئیس شهر. افتخارنامه به دوستزاده افضل شاه مدیر شعبه رشد اجتماعی
ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент. ифтихорнома ба Ибодова Муқаддам, мудири шеъбаи ташкилӣ ва кор бо кадрҳои дастгоҳи раиси шаҳр. ифтихорнома ба Мирзо Ҳофизиён Ҷаҳон, сардори раёсати молияи шаҳр. ифтихорнома ба Замон ва Ҳамзира, мудири шеъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент. ифтихорнома ба Мукаммалзода Шоҳида, мудири шеъбаи маорифи шаҳри Панҷакент. ифтихорнома ба Шарифзода Зафар, мудири бахши меъморӣ ва шаҳрсозӣ. ифтихорнома ба Норзода Азизмурод, мудири бахши молия ва хоҷагидории дастгоҳи раиси шаҳр. чунин ифтихорнома ба Раҳимов Беҳзод, сардори идораи сохтмон ва меъморӣ. ифтихорнома ба Бобоев Фирӯз, мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиш. чунин ифтихорнома ба Фатҳуллозода Хайринисо, сармутахассиси шеъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент. ифтихорнома ба Ансорӣ Муаззамхон, ректори донишкадаи омӯзгорӣ дар шаҳри Панҷакент. чунин ифтихорнома ба Холов Ҷовид, директори коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакент. ифтихорнома ба Собирова Муҳаббат, директори коллеҷи тиббӣ. ифтихорнома ба Истамзода Ашраф, мудири бахши ҳифзи муҳити зисти шаҳри Панҷакент. ифтихорнома ба Саидов Абдуҳамид, мудири бахши ҳифзи иҷтимоӣ, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент. ифтихорнома ба Бозоров Сабурҷон, мудири бахши сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ. чунин ифтихорнома ба Ниёзӣ Ансор, мудири бахши бойгонӣ. ифтихорнома ба Замониён Нигора, мутахассиси пешбари ҳунарҳои мардумӣ.
Махбуба Гулпарӣ, мудири шӯъбаи илми донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен. Ифтихорнома ба Абдуллоева Раъно, муовини сартабиби беморхонаи марказии шаҳри Панҷакен. Ифтихорнома ба Мутрибов Алишер, сармутахассиси шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакен. чунин ифтихорнома ба Асадов Фурқат, директори лоиҳакаш дар шаҳри Панҷакен. ифтихорнома ба Худоёрова Норӣ, сарвари пойгоҳи бостоншиносии шаҳри Панҷакен. ҳамчунин бо шаҳодатномаи аълочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз мегарданд. ифтихорнома ба Ризоев Облоқул, раиси шӯрои собиқадорони ҷанг ва меҳнат дар шаҳри Панҷакен. чунин ифтихорнома ба Лӯъмонзода Нарзулло, директори муассисаи давлатии хоҷагии Ҷангал. бо чунин ифтихорнома сарфароз мегарданд Гадоев Ғолиб, сардори раёсати кишоварзӣ. Фатҳиллозода Зарина, мудири бахши сафи асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар шаҳри Панҷакен. бо чунин ифтихорнома сарфароз мегардад Мусозода Насиба, директори муассисаи давлатии рекламаи берунӣ, ороишӣ ва чаровонкунӣ. ифтихорнома ба Раҳимов Ибодилло, сарвари ҷамъияти матлуботи шаҳр. ифтихорнома ба Ҳамзаев Фарҳод, сардори раёсати омори шаҳр. ифтихорнома ба Баҳронов Дилшод, сардори агентии давлатии меҳнат ва шуғли аҳолӣ. чунин ифтихорнома ба Ғуломов Фурқат, сардори бойтории шаҳр. ифтихорнома ба Мизробзода Мақсуд, директори осорхонаи ҷумҳуриявӣ ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ. ҳамчунин бо шаҳодатномаи нишони аълочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз мегарданд. ифтихорнома ба Қиёмова Зардигор, директори муассисаи давлатии Кохи Фарҳанг. ифтихорнома ба Яздонқул Мавлонов, директори ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Садо ва Симо.
چنین افتخارنامه به صالحزاده تردیبای رئیس بخش شهری سازمان روزنامه‌نگاران تاجیکستان در شهر پنجکن. افتخارنامه به اسماعیل ظریفی روزنامه‌نگار شاعر. افتخارنامه به فرهاد رحمت نماینده شبکه اول در وادی زرافشان. افتخارنامه به توشیبه پروینه معاون رئیس کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکن. افتخارنامه به انصاری نیاز محمد سابقه‌دار مهنت. چنین افتخارنامه به محکم‌زاده حکیم‌بای سابقه‌دار مهنت. افتخارنامه به سیروج خورشید سابقه‌دار مهنت. افتخارنامه به سلطان و دلنواز رئیس جماعت دهاتی سرد. چنین افتخارنامه به خجمف کریمبردی رئیس جماعت دهاتی سرجینه. افتخارنامه به خوشبخت‌زاده ارکین رئیس جماعت دهاتی خلیفه حسن. افتخارنامه به یارق عبدالقیوم رئیس جماعت دهاتی لایق شیرعلی. چنین افتخارنامه به شمسیف عظمت اجرا کننده وظیفه رئیس جماعت دهاتی کوسه‌تراش. افتخارنامه به علیمه فریدون رئیس جماعت دهاتی یاری. افتخارنامه به کمال‌الدین حسنی‌دین رئیس جماعت دهاتی خرمی. افتخارنامه به جمعیف نسیم رئیس جماعت دهاتی بارو. چنین افتخارنامه به همراه امانقول رئیس جماعت دهاتی فرا. افتخارنامه به اوخونف زیاپول رئیس جماعت دهاتی اماندره. چنین افتخارنامه به اسلامов اکرام رئیس جماعت دهاتی ماهیان. افتخارنامه به شخصانی که برای رشد و پیشرفت شهر و دهات پنجکن
саҳми арзанда гузоштанд ба Салихов Рустам, соҳибкор аз шаҳри Панҷакен. ифтихорнома ба Ҳамроқулов Далер, соҳибкор. чунин ифтихорнома ба Мукамбилов Фаридун, соҳибкор. ифтихорнома ба Хулова Соира, нафақахӯр. ифтихорнома ба Муҳиддинов Саидаҳмад. ифтихорнома ба Муродилоев Асадулло, директори ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди маҳсул. ифтихорнома ба Азизмуродов Абдулло, сардори участкаи сохтмонии рақами 3. ифтихорнома ба Иноятов Садулло, сардори ҷамъияти саҳомии Асл. ифтихорнома ба Мӯминов Фазлиддин, сардори ҷамъияти саҳомии Бинокор. сипоснома ба Қодиров Абдумаин, сардори ҷамъияти саҳомии кушоди Панҷакенсоз. ҳозирини арҷманд, шахсиятҳои зерин бо шаҳодатномаи нишони аълоҷии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз мегарданд. Мирзоева Додарой. бо чунин шаҳодатнома сарфароз мегарданд Разоқов Абдурауф. шаҳодатнома ба Отабоев Одилҷон. шаҳодатнома ба Раҳматуллоев Исматулло. шаҳодатномаи нишони аълоҷии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ба Воҳидова Сайёра. дар асоси амри раиси шаҳри Панҷакен аз 4 сентябри соли 2021 таҳти рақами 84 шахсиятҳои зерин бо сипоснома сарфароз мегарданд.
бобоева Мадина, мудири бахши рушди сайёҳӣ, барои хизматҳои шоиста, дастовардҳои арзандаи меҳнатӣ ва иштироки фаъолона дар ҳаёти ҷамъиятӣ дар шаҳри Панҷакен бахшида ба истиқболи ҷашни бузурги миллат, сисолагии истиқлоли Давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо сипоснома сарфароз гардонда мешаванд. Раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода. бо сипоснома Назарзода Назар, сармутахассиси ҳуқуқшиноси дастгоҳи раиси шаҳр сарфароз мегардад. чунин сипоснома ба Рустамзода Сӯҳроб, сармутахассиси шӯъбаи ташкилӣ ва кор бо кадрҳои дастгоҳи раиси шаҳр. сипоснома ба Низомзода Хайём, мутахассиси пешбари шӯъбаи ташкилӣ ва кор бо кадрҳои дастгоҳи раиси шаҳр. чунин сипоснома ба Камолов Алиҷон, мутахассиси пешбари шӯъбаи ташкилӣ ва кор бо кадрҳои дастгоҳи раиси шаҳр. сипоснома ба Тоҳирӣ Шаҳноза, мутахассиси шӯъбаи ташкилӣ ва кор бо кадрҳои дастгоҳи раиси шаҳр. чунин сипоснома ба Турсунов Соҳибҷон, сармутахассиси шӯъбаи умумӣ, назорат ва муроҷиатҳои шаҳрвандони дастгоҳи раиси шаҳр. сипоснома ба Азизмуродов Хуршед, мутахассиси пешбари шӯъбаи умумӣ, назорат ва муроҷиати шаҳрвандони дастгоҳи раиси шаҳр. сипоснома ба Зайнулобидинова Мадина, мутахассиси шӯъбаи умумӣ, назорат ва муроҷиатҳои шаҳрвандони дастгоҳи раиси шаҳр. чунин сипоснома ба Исломова Зебунисо, мутахассиси пешбари шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр. сипоснома ба Исроилзода Назира, мутахассиси пешбари шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр. чунин сипоснома ба Ҷумаев Раҳматулло, сармутахассиси бахши меъморӣ ва шаҳрсозӣ. сипоснома ба Исломов Азизҷон, сармутахассиси шӯъбаи иқтисод ва савдо. чунин сипоснома ба Каримов Хайёмшоҳ, мутахассиси пешбари шӯъбаи иқтисод ва савдо. сипоснома ба Нуруллоев Мақсуд, мутахассиси пешбари шӯъбаи иқтисод ва савдо. сипоснома ба Акбари Исмоил, мутахассиси бахши бойгонӣ. сипоснома ба Холиқов Муҳаммадҷон, мутахассиси бахши сармоягузорӣ ва амволи давлатӣ. чунин сипоснома ба Содиқӣ Мақсудҷон, мутахассиси пешбар, котиби комиссия оид ба ҳуқуқи кӯдак. сипоснома ба Хотамзода Дилафрӯз, сармутахассиси бахши кор бо ҷавонон ва варзиш. сипоснома ба Иброҳимов Бахтиёр, директори муассисаи давлатии мактаби варзишии шаҳри Панҷакен.
شریفов شاهروخ سردوری کارخانه خواجگی منزلی و کمونالی. سپاسنامه با جبار و زمیره سرمتخصص مرکز منطقوی به حسابگیری انفرادی اگنتی سهولت اجتماعی و نفقه نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکن. سپاسنامه به یحیای حبیب سرجنگل پروری مؤسسه دولتی خواجگی جنگلی شهر پنجکن. چنین سپاسنامه به جلیلov جلال‌الدین سرمحاسب جمعیت مطلوبات شهر پنجکن. سپاسنامه به بهرامov اسدجان سرمتخصص شعبه به حسابگیری انفرادی و کار با صاحبکاران ریاست اگنتی سهولت اجتماعی و نفقه نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکن. سپاسنامه به سفیف علویدین مدیر شعبه اپیدمیولوژی در شهر پنجکن. سپاسنامه به خیجامov اکمال سابقه‌دار جنگ و مهنت. چنین سپاسنامه به ابراهیمov برنا هنرمند. سپاسنامه به مصباح مقدس آموزگار فن کار همشیرگی در کالج طبی شهر پنجکن. سپاسنامه به حکیمov نرزیپور راننده در مؤسسه دولتی نگهداری راه‌های اتومبیلگرد شهر پنجکن. سپاسنامه به مصطفی رضا سرمهندس در کارخانه آب تامین کنی و کانالیزاسیون شهر پنجکن. چنین سپاسنامه به یورov شمس‌الدین سرزاتزنیکی ریاست کشاورزی در شهر پنجکن. سپاسنامه به اعظمov اسلامبek دиректор ҷамъияти саҳомии кушоди бонки эсхата. нома ба зулфонов шаҳриёр котиби ҷамоати деҳоти шин. чунин сипоснома ба ҳоҷқоров нусратилло раиси кооперативи тиҷоратӣ ба номи қайлонови ҷамоати деҳоти сарас. чунин сипоснома ба алиев абдумалик раиси хоҷагии деҳқонии ғаззаи ҷамоати деҳоти вору. сипоснома ба ҷираев илҳом муовини раиси ҷамоати деҳоти соҷина. чунин сипоснома ба солиев олим мутахассиси пешбари рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи ҷамоати деҳоти рӯдакӣ. сипоснома ба шералиев рустам мутахассиси андози ҷамоати деҳоти чинор.
сипоснома ба Ахмедов Шавкат, сармутахассис оид ба дини ҷамоати деҳоти Халифа Асан. чунин сипоснома ба Калонов Олимхон, муовини раиси ҷамоати деҳоти Амондара. шахсоне ки барои рушду пешрафти шаҳру деҳоти Панҷакен саҳми арзанда гузоштаанд. сипоснома ба Раҷабов Иззатилло, соҳибкор аз ҷамоати деҳоти Ёрӣ. сипоснома ба Аҳроров Ойбек, соҳибкор аз ҷамоати деҳоти Амондара. чунин сипоснома ба Ҳоҷибоев Шерзод, соҳибкор аз ҷамоати деҳоти Лоиқ Шеравӣ. сипоснома ба Холмирзоев Оллобердӣ, соҳибкор аз ҷамоати деҳоти Хурмӣ. сипоснома ба Бойалиев Ғайрат, соҳибкор аз шаҳри Панҷакен. чунин сипоснома ба Одинаева Мусаввар, намоянда аз ҷамоати деҳоти Ёрӣ. раиси кооперативи истеҳсолӣ дар ҷамоати деҳоти Ёрӣ. чунин сипоснома ба Бобоев Ҳомид, раиси хоҷагии кооперативии тиҷоратии Моҳиён дар ҷамоати деҳоти Моҳиён. сипоснома ба Раҳматов Файзилло, раиси маҳаллаи эълониёни ҷамоати деҳоти Фароб. сипоснома ба Меликов Хоҷмат, соҳибкор аз ҷамоати деҳоти Лоиқ Шеравӣ. сипоснома ба раисони маҳаллаҳои шаҳри Панҷакен. ба Осомов Облоқул, раиси маҳаллаи Азизобод. чунин сипоснома ба Зайниева Раҷабмо, раиси маҳаллаи Боймурод Холмурод аст. сипоснома ба Ҷалилов Ислом, раиси маҳаллаи Вашанӣ. чунин сипоснома ба Турсунов Олим, раиси маҳаллаи Гулистон. сипоснома ба Қурбонов Муталиб, раиси маҳаллаи Зардолузор. чунин сипоснома ба Шодиев Толиб, раиси маҳаллаи Қохурӣ. сипоснома ба Холбоев Шербой, раиси маҳаллаи Лаби Чашман. чунин сипоснома ба Уматов Эскан, раиси маҳаллаи Навобод.
чунин сипоснома ба бобоева Дилором, раиси маҳаллаи Рӯдакӣ. Сипоснома ба Яҳьёи Шокир, раис. Чунин сипоснома ба бобои Шодмонпур, раиси маҳаллаи 10-солагии Истиқлолия. Чунин сипоснома ба Мирзоён Гулнора. дар сухани ҷамъбастӣ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба фаъолони шаҳр ва дар маҷмӯъ ба мардуми шаҳри деҳоти Панҷакен барои сазовор пешвозгирии ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори сипос намуд ва боварӣ изҳор кард, ки онҳо бо нақшҳои ниҳоятҳои нек атрофи мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати шаҳр сарҷамъ меоянд ва бобати иҷрои дастури супоришҳои роҳбари муаззами кишвар муҳтарам Имомурраҳмон саҳми арзанда мегузоранд.